бале дӯстони гиромӣ, Сомон Маҳмадбеков дар рақобатҳои вазни 81 килограмм бо рақибаш вориди татами мешавад Виктор Стрепу. Виктор Стрепу ҳам қаблан дар вазни 73 килограмм баромад мекард, чун Сомон ва он ҳам тағйири вазн кардааст. акнун мебинем ки онҳо дар татами болои татами чӣ нишон дода метавонанд. Сомон Маҳмадбеков, паҳлавони номдори тоҷик ва яке аз умедҳои асосии кишвари мо дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 аст дӯстон. хуб, рақиби ӯ ҳам варзишгари хеле ва хеле шинохта аст. аз лиҳози ҷисмонӣ ва қавӣ яке аз варзишгарони бисёр ҳам қавӣ маҳсуб меёбад, аммо аз лиҳози техникӣ Сомон Маҳмадбеков бояд ки як каме фарқият дошта бошад. хуб, мебинем истифодаи усул ва инҷо ҳаракат аз сӯи варзишгари кишвари Молдова буд, Виктор Стрепу. Виктор Стрепу қаблан бо варзишгарони тоҷик рӯбарӯ шудааст, ва хусус вақте ки дар вазни 73 килограмм баромад мекард бо Сомон Маҳмадбеков ва якчанд варзишгарони дигари кишвари мо рӯбарӯ гардидааст. мо ҳоло таваҷҷӯҳ зоҳир мекунем танҳо ба ин рақобат. хеле ҳам амалкарди ноқулай барои Сомон Маҳмадбеков дӯстон. садои мухлисонам ба чашм ба гӯш мерасад. аниқтараш инҷо Сомон Маҳмадбеков бештар дар дифоъ аст дӯстон. ин ҳаракати ӯ, истифодаи пой ва пойзанӣ аз сӯи ӯ ба чашм мерасад, вале рақибаш бисёрам тавре гуфтем аз лиҳози физикӣ хеле нерӯи қавӣ дорад ва хеле пурқувват варзишгар маҳсуб меёбад. Маҳмадбеков Сомон, варзишгари кишвари мо, имрӯз бар муқобили Стерпу, Виктор Стерпу сабқатро оғоз кард дӯстон. Сомон Маҳмадбеков дар даври аввал озод буд, вале варзишгари рақиби ӯ бошад дар даври гузашта бо намояндаи кишвари Арабистони Саудӣ хӯозмоӣ карда буд. ҳоло дар кадом форуми варзишӣ қарор доранд ин варзишгарон? акнун аз инҷо як гардиш ё чархиши андаке ба сӯи Виктор Стрепу буд ва ин афтиш ба зари баҳогузорӣ мешавад. акнун Сомон бояд ки ҳаракати худро бештар бикунад, бояд талош бикунад ки ин вазариро ҷуброн бикунад. бинед чӣ гуна нерӯи ин дуюмин вазари ипон аст дӯстони гиромӣ. Сомон Маҳмадбеков дар даври дуюми рақобатҳои вазни 81 килограмм аз Виктор Стерпу мағлуб шуд ва аз идомаи мубориза бенасиб монд. ҳаминак мо умед танҳо метавонем ба такрори ҳолатро мебинем. ин аввалин вазари паҳлавони молдовагия буд ва баъдан кӯшиши дуюми ӯ дар ана ҳамин ҳолат. ман тавре ки гуфта будам, варзишгари молдовагӣ хеле ва хеле ҷисман пурқувват аст. ӯро танҳо аз лиҳози техникӣ метавон шикаст.